Санаи 12 июни соли равон дар доираи сафари расмии худ ба Ҷумҳурии Тоҷикистон роҳбари Ҷумҳурии Тотористон Рустам Минниханов бо ҳайати ҳамроҳон аз нерӯгоҳи барқи обии Роғун боздид ба амал оварданд. Меҳмонон зимни боздид бо раванди корҳои сохтмонӣ ва фаъолияти агрегатҳои амалкунандаи нерӯгоҳ аз наздик шинос гардиданд. Ба меҳмонон иттилоъ дода шуд, ки нерӯгоҳи барқи обии Роғун бо иқтидори лоиҳавии 3600 мегаватт калонтарин иншооти гидроэнергетикии минтақа ба шумор меравад ва ба рушди устувори иқтисодӣ ва истиқлоли энергетикии Тоҷикистон саҳми назаррас мегузорад. Зимни шиносоӣ оид ба иҷрои корҳои муҳандисиву техникӣ, татбиқи технологияҳои муосир ва раванди омодасозии марҳилаҳои минбаъдии сохтмон суҳбат карданд. Дар ҷараёни суҳбат бо намояндагони нерӯгоҳ Рустам Минниханов ибрози назар кард, ки Роғун на танҳо як иншооти бузурги гидроэнергетикӣ, балки ифтихори мардуми Тоҷикистон ва намунаи таҷрибаи беназири муҳандисӣ дар минтақа мебошад. Мо дар Тотористон низ бо таваҷҷӯҳ фаъолияти иншооти стратегиро пайгирӣ менамоем ва омодаем дар оянда доир ба густариши ҳамкориҳо бо Тоҷикистон дар соҳаҳои мухталиф, аз ҷумла энергетика, иқтисод ва саноат иқдом намоем. Дар анҷоми боздид Рустам Минниханов ба китоби ифтихории нерӯгоҳи барқи обии Роғун, Кохи Нур, соядаст гузошта, аз дидани иншооти нодиру умедбахши энергетикӣ изҳори хушнудӣ намуд ва онро рамзи ояндаи пешрафти минтақа номид. Любящие свою родину люди, наши братья. И, конечно же, сегодня мы очень впечатлены мировым проектом. Вот объект, который сегодня строится, в мире, наверное, таких объектов, ну, может быть, один, два, три. И, конечно же, что поразило, все работы работают местные специалисты. Это говорит о высоком потенциале. Но мы знаем, что Таджикистан, таджики очень трудолюбивые, очень работоспособные, но такие сложные гидротехнические, энергетические объекты строить, это большой успех. Конечно же, в этом огромная заслуга уважаемого президента Рахмона. Принять решение и реализовать этот проект, а этот проект уже реализован, первый этап, я считаю, что мы снимаем шляпу, как говорят русские, и желаем, чтобы все это было реализовано до тех проектных назначений, которые есть. Ну и в целом мы хотим дружить, работать вместе с нашими братьями с Таджикистана. И всех благ.